дар бунёди ҷомеаи демократии тоҷикистони соҳиб истиқлол ба маърифати зан таваҷҷуҳи махсус зоҳир карда мешавад, зеро нақши зан модар махсусан дар тарбия ва ба камол расонидани фарзанд, омӯхтани забони давлатӣ, таъриху фарҳанг, умуман камолоти маънавӣ ва ҷисмонии фарзанд хеле барҷаста мебошад. бахшида ба рӯзи модарон бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳ доир гардид. зимни баргузории чорабинӣ масъулини кумита бо табрикҳо ҷамъомади идонаро оғоз намуда ба ҳамагон омадани фасли зебои баҳор ва рӯзи модаронро шодбош гуфта, рисолати зан модарро дар рушди ҷомеа ва пешрафти давлат дар зинаи баланд арзёбӣ карданд. албатта имрӯз ҳама шароитҳо нисбати занҳо дода шудаанд. фақат як чиз мехоҳад президенти мо кор кардан дар кор аз тати дил бо тамоми қувва, новобаста аз оне ки кам аст, зиёд аст, зур аст, лекин кор кардан дар кор. агар ҳамаи мо сарҷам шуда чихеле ки аз аввал сарҷам будем ва имрӯз ҳамуро давом дода истодем, ҳамин хел сарҷам бошем, мамлакати мо гулбарин мегардад. бибинед дар давоми кори президенти ҷумҳурии тоҷикистони мо аввал чӣ хел буду, ҳозира чӣ хел шудааст. ҳаваси дидани тоҷикистонро ҳама дорад. ҳамзамон дар ҳафти чорабинӣ қайд гардид ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади таъмини иштироки фаъоли занон дар ҳаёти сиёсиву ҷамъиятӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ ҳукумати мамлакат як зумра санадҳои меъёрии ҳуқуқиро қабул намуд ки онҳо ҷиҳати баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа нақши муҳим мебозанд. имрӯз занони тоҷик дар баробари мардон дар тамоми сохторҳои давлатӣ сарбаландона кору фаъолият намуда барои пешрафти ватани маҳбубамон саҳми босазо мегузоранд. кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтааст ки бахшида ба оғоз ва ҳамаи он ки зиндагӣ ибтидо мегирад аз рӯзи аввали баҳор як мизи мудавварро бахшида ба 3 насл ва охири 3 наслро баргузор намояд, зеро чорабине ки имрӯз дар ҳамин толори хело зебо ки дар якачинор баргузор гардида истодааст, анамин фохури 3 насл аст. якум насле ки дар собиқ даврони шӯравӣ хело хизмат карданд ва роҳҳое паймуданд ки пур аз тарбияю пур аз ватандӯстӣ буданд. ва дуюм он занҳое ки боварӣ ба фардо дошта дар вақти ҷанги шаҳрвандӣ ҳама нерӯи худро дар тарбияи фарзандони худогоҳи хештаншиносу ватанпараст сарф кардан даъват шуданд. ва сеюм насле ки мо дар инҷо даъват кардем ҳамон ҷавон духтароне ки дар даври соҳиби истиқлолӣ таваллуд шуданд, тарбия ёфтанд. инчунин дар идомаи чорабинӣ иштирокдорон дар мавзӯъҳои бахшида ба зан модар баромад намуда иброз доштанд ки бонувони тоҷик дар баробари тарбиятгар будан дар таҳкими ваҳдати миллӣ, таъмини баробарҳуқуқии занону мардон ва адолати иҷтимоӣ дар ҷомеа нақши муассир доранд. аз ин рӯ аҳли ҷомеа муаззафанд ки дар ин самт содиқонаю софдилона баҳри пешрафту шукуфоии ватани маҳбубамон ҳамвора фаъолият намоянд.